ما در همه قزاقستان алматы да акаҷон در همه граница растем акаҷон. Вот операция, прививки делаю. Вот. ایزا میکشی؟ پاید سونگی در ایزا نمیکشی؟ من ویدیوی ترا نشون بودم. ایجا تا پا اپیراتسا کده خانی ایجا تا نشون خیلی چی با کردی؟ چی با دروغ گفتی؟ моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, харо ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бепул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салому алайкум бародаро, номи ман Парвез. Рости гап, ҳозир як видеоро дидам. бениҳоят ба худо қасам зиқ шудам, намедонам дурунам сиёҳ шуд. ай тоҷик буданам хеле ба одамо. хулоса ҳозир аввалш нақл мекунам барои чӣ ман навора кардистам. як рӯз чанд қа пеш мо дар ин канал мо якду бародар дар Қазоқистон вайшда будан. кадом газ кафида чӣ коре карда буд. аввал хоҳиш карда буданд ки ҳамеёра кӯмак кунем, видео кунем, монем дар каналтон. ман миннат намекунам, аз барои Аллоҳ карда будем, ба худо қасам, чиста дилсӯзӣ, чиста тоҷик буданшон. канали мо иформата нест, но мо ёрдам мекунем. хулоса ҳам бародаро ёрдам карда будем. ман қати акаш гап задам, акаш хулоса ҳамун чиз 100% буд, ҳам кор шудагӣ буд. баъд ҳамун бачаҳои Қазоқистон буданд. баъди ҳамин навор буромад, мо хай камам буд, ҷамъ кардем додем ҳамун одаме ки сӯхтагӣ буд, акашда. ӯ акада ягон претензия нест. ман ин гапа аввалаш нақл кардистам. баъди чанд қа хела баъдаш як одам муроҷиат кард моя ки як бачаи тоҷик дар Қазоқистон мушкилӣ дора, оператсия дошта. баъд наворша мондан, роҳӣ кардан. мо ҳамун видеоро карде, хостем как ӯ бача вай буда оператсия дошта, чӣ дошта, ҳамун наворша мо ҳозир яде ҷоша дида будем. ба мо аз барои тоҷик будани ҳамун бародар мо видео карда будем ҳамуда. хостем кӯмак кунем, но чиқе ки худо розӣ набуда, аз сабабҳои намедонам ба чӣ сабаб ҳамун видеои мо удалит шуда буд. мо хоста будем ба ҳамун видеоро кунем, ба ҳамихи проблема шуд, накард, ҳамун видео нашуд. хулосаи гап. баъд инеми ҳозирак ман я видео дидам, роҳӣ накардам, дидам худам дар интернет. ҳамун бачае ки хеле оператсия дошта. баъд дорамадам тамошош кардам. ҳамихи рафтест ҳамун видеое ки ман дида будам, якчанд ҷай бо якчанди набоша, ман надидагира бо дидам. дидам. вақт фикр кардам ки иҷара ҳозир вай кардагиам, ягон кӯмакш кардагиам. раст охирда мебинам ҳамун бачаро қапида будиам. ҳамун бача мошенник буда. худо бузанам, ҳамаи ҷон пур шуд аян хеле бачаҳои тоҷик дар Қазоқистон намедонам чӣ хел қапидиан ӯра. ӯ салид мепӯшидагӣ, дурӯға мекардай, дар қазоқо дигар дар миллато вай мекардай, видео карда роҳӣ мекардай ки ман оператсияи ман тоҷикҳо ёрдам намекунам, ман ёрдам кунед. хулоса айбиштиам хеле одамо чӣ гуфтанем, айбиштиам хеле одамо, бисёр одамо гумонбар мешаванд. ай хайр, ба номи Аллоҳ ларзаам гирифт. ҳамин видеоро дидам, аламм кард. мо агар ҳамин чиза ҳоли моро ҳам мекардем, худо розӣ набуда, ҳамин чиза накардему, набуромад ҳамин видео, ҳамин бача блогероя муроҷиат мекард ки ман дар касалам, ман дар пултие. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародаро чӣ хеле созе, саломатиҳо чӣ хелам бародаро. худованд ҷое да боше набоше, Аллоҳ нигаҳдор ту бошам. амин. бародаро я муроҷиза дорам. ҳаме муроҷизаҳоро агар тамошо мекуне, гӯш мекуне, акаҷоном ҷазакаллоҳу хайран. дар ҳамин моҳи шарифи рамазон дар ҳақ ту дуо мекунем акаҷоно. ҳамин мо ятимоем, ай душанбеем.
های اینترنتی دشنبه اکجان انا ما در همه قزاقستان الماتا در اکجان در همه گرانیتسا رستیم اکجان карантина ягон ҷо намешавад ки брем муроҷиза кунем ки ёрдам мукунанд акаҷоно илтимос буфаҳме гардан каҷи тоҷики худ мушем акаҷоно ҳаме бистами март омадем ҳаминҷа рӯз шидем акаҷон баъд ҳаме ҷигарам оператсия кардан аппендисин наҳами май ҳаме чанд қасм доштам акаҷон ҳаме общежития додем акаҷон соми балнисара додагӣ нестам акаҷон паспортма залог додагиам акаҷон ҳаминҷа гапш маълума рости ка ман ин авоша надида будам оз як оз нигоҳ кардам мега ки ҷигарам оператсия шуд аппендисин хай хитом медонем уже гапи дурӯғш маълум шуд. Салому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, братья. Вот операция. Прививки делаю. Вот она. Вот. Видите? Вот. Ой, Аллах, почти 2 недели доктор говорили, чтобы каждый день, пока месяца не пройдет, если вот это, чтобы, как по-нашему куб называется, вот это шити, когда целый месяц так выключите, пожалуйста, музыку. Астагфируллах, мы же в душе же, здесь соседние тоже, в туалете. Вот и что хотел сказать. Там шито и целый месяц, чтобы было крепкий. Потом в дальнейшем, иншаллах, чтобы тяжелый подмести, чтобы... Ку нишонта аппендицита? Нишонта аппендицита. Операция когда гита нишонта? Фурор бурука? Гуё ки мундаест, ай бардор нишонта ки баъд анҷа калат ҳама гиромӯзӣ. Нишон буда аппендицита? Уй ки гуфтестам. Римена уй ки нишон буде. Ухе хайвон. Неста аппендицит. Чиба мора да пеши дига миллатҳо пас мекунӣ. Габза. Чи акаҷон? Чи проблема дори дар гӯшот наушникҳо айпод задагӣ? Фарқиш чия охи кунд хар гоя гудак била. Бачора гуфти ки аппендицити касали вазмини дар границаи намечун чи сумо доркора. Сумо ҷамъ кардан гӯш ка, сумо ҷамъ кардан рӯӣ кардан. Рӯӣ кардан. $300 дига ким кадом кентада рӯӣ кардан. Та ҳайвон а? Кияю ксиёча? Кияю кентитай? Ҳаму кентитай? Шумо як ксияпӯе? Миллата пас мезанен якумуш? Димуш ки та ҷуби чи та ксияпа ҳама хар бача эсос ягон та изо намекашӣ. Изо намекашӣ ҳайвон бо мекунӣ ҳам хеле. Бо ҳами корта мекунӣ. Бахшиш пурс. Ай ҳама миллати тоҷик бахшиш пурс ки ай пишти ты гудак била ким кадом одамо чеченцов киё подключачиян сум ҷамъ кардеса. Дар ки ҷои паспортит залог? Дар ки ҷои биёз навози намҷон мерем. Иҷода рафтем боз мегирем. Бози мерем паспорт ҳам мегирем. Ки ҷодай паспорт? Ки ҷо кор мекунам? ман намефаҳмам чӣ хел ту созӣ дар пеши хеш таборот дар пеши
падар модар ту чӣ хеле видео мекунӣ шармандагӣ ман касалам ман на ҳамҷош аҳамият додам ки ман видеоро хушрӯ надида будам на аҳамият додам оператсия зилёнка кардагия ки хеле коғаз простои хат часпондагия ман ба худо изо кашидам хеле максимальни шарм доштам ту чӣ хеле ту 100% мехезӣ мебурӯи меги ман касалам ина дар мусулмонӣ туғрӣ мегира на дар дунявӣ дар ҳеҷ туғрӣ намегира ман шок дағалтидам ба худо куҷо кор мекунам куҷо дай гуфтесан паспортро гиря накӣ роша гапза мардаки хӣ намешавад ҳол чанда изо намекашӣ тай мо калони ҳайвона изо намекашӣ чӣ ба гапи дурӯғ мезанӣ хитам молло гирифтеса хитам молло гирифтеса ба номи худо гап мезанӣ намоз мехонӣ справката худат нависти справката ки нависти Идёт по операция когда хай чӣ ба кардӣ чӣ ба дурӯғ гуфтӣ патенти чира патент надора иҷа ҳама бе патента чӣ дурӯғ мекардӣ ты они 100% сохасти чӣ гуфтестай бача як гапи рост биза як гапи рост биза чӣ хеле электронӣ патент электронный патент метро чи мекунӣ баъд 29 сол шид мо ҳамиҷа даем ягон патент нест беақли чи ушке хайвони табас ки дигар миллатҳо да видеоро роя накафамидӣ бахшиш пурсади туҷуку ҳама бачаҳое ки сумуд роӣ кардан габза дар видео габза камера нигоҳ кун мара би бахшиш пурс изо мекашӣ пад сунгии да изо намекашӣ ман видеои тара нишон будам як бачаи бузбала таваллудиш 90 буда қариб 30 сола 29 сола намери кор кунӣ чем хта касал гирифта одамои касал орзу мекунанд ки ту бори саломатӣ дошта бошанд на ин ки ту сози барои пулиш да хта касалӣ мегирӣ ай хта миллата шарманда мекунӣ ба худо қасам эмоцияро падават карда намеша паш метанам хес видеоро дидам ба худо қасам кайна видеои рои калагит изо накашидӣ ина видеоро дар телефонам медонам просто алиҷона меохтам алиҷонара кидат кардоди акаҷон ман алиҷона намешиносам валлоҳи қасам худо корум ка намешиносам кадом гап пурсад дига бовар гап зад бахшиш пурсад бачо бахшиш пурс ҷавоб ман изо мекашам бахшиш пурс бахшиш бугу ки дига ин кора намекунем гу буза бира кӯз гаринид мекунем мегирем ам леси мебарем нафаҳмидест ту ака шарта ки ту бачаи калона ман бизанам бахшиш бародари аҳли ислом барои чӣ бахшиш барои кам тарак бахшиш дурӯғ гуфтам акаҷон барои ки ҳамун паспортам ки ҳамун чия ягон паспорте да ягон ҷо нестай дурӯғ нагӯ дабаниса несте да я одамай кия ёдам кия ёдам рӯзи душанбе кор кия ёдам бихел рафте пешам одам кия я пасар киҷо да ёгуз номераша дорӣ мада номерашам азан чиза ту номераша надорӣ чӣ хеле паспорта дода чӣ хеле мегиряй дастиу мигратсиони кадом аделай мигратсиониҳо выходной надоранд ҳар рӯз кор мекунанд бо дурӯғ гуфтестан бахшиш пурс бизабра дигаи корта нака фаҳмидӣ як бор дига бугӯ бародарои тоҷико кадоме ки ёрдам доде бахшиш барои ки фарда фребтон кардам габза то сера ҳисоб мекунам охе акаҷон паспорт мо дар бахшиш пурс гуфтестам бахшиш мепурсам ҳозир бахшиш пурс хайр бародаро ҷазакаллоҳу хайран бахшиш бародаро ки чӣ ки имтиро гуфтем хайр бародаро бахшиш ин навор ягон шахсияти ягон касама паст барои пасзанӣ набуд барои
одамое ки ҳамхели чизора бинанд ки ҳамхели реально дуруғам мекунанд. бо ҳами хеле одамо видео мекунанд ки блогерои блогеро хайр намекунем мода. ак ман ҳамаи дар назар надорум, инем хеле одамои дар назар дорум, ҳамин хотир ҳеҷ каймо пас назадем. ҳозир дидам як кас дар комментария нависта ки чӣ ба шармандаш мекунӣ? Шармандагӣ нестай, ба фикри ман шармандагӣ нестай. Пускай и як миллата пас заиста дар пеши дига давлатҳо мада сум ҷамъ накардан, мада хеле накардан. Пишти и як ала одам миллата пас заиста ки мада ёрдам намекунанд. Ира қапидиян сирраша фош карданд ки дуруғам мекарда, и шармандагӣ буда. Ман намедонам чӣ хели мардакай, чӣ хели замона рафтаестай. Худо худаш медона. ҳамин хотир илтимос ҳамхели одаморо, ҳамхели бачаҳо боша ки қапаншона мардум дилаш гумон набара хайр кунида. Дар амони Худо. Аллоҳ нигаҳбонтон.